салом алейкум. Мардими шарифи Тоҷикистон, номи ман Аюб. Бева мондани зани тоҷик хушу гӯш кунед. Назати ислом виноват аст. Ҳеч кас дигар виноват нест. Ёд дорам дим курсимда по история международни права як сухани преподаватель ҳеҷ вақт аёди ман намебирояд. Дар институти мо 80% мигрант буд. эссе навиштагӣ ҳастам чанд бор, сообщение навиштагӣ ҳастам. И хеле бали хуб медонам бо история международни права. Преподаватель постоянно хатимати соатҳои соат суҳбат мекард. Мегуфт ибрат бигирем. Айми одам уҷа қазоқ буд, қирғиз буд, узбек буд. Одаме ки мегуфт история хуша намедона, ӯ хуша бояд шаҳрванд ҳисоб накунад. Лекин ман 1-2 минут просто гуфт Исоқ Фаҳим гӯш кун, ман чӣ мегӯям. Оя ту медонӣ ки 20,000 зиёд зани тоҷик бева монд аз дасти Наҳзати Ислома. Наҳзати Ислома хоҳари ИГИЛ, забиршинов Российской Федерация, и дар Ҷумҳурии Тоҷикистон эълон кард. Гуфт ки Наҳзати Ислом хоҳари гуфт ИГИЛ аст, забиршинов Российской Федерация. Барои чӣ хоҳараш гуфт, ман ту ҳозира фикр кардам. Дина як 15 минути эфиршона тамошо кардам, изону кашидам. Ман ба ҷои шумо изо мекашам. Ман то охира видеои шумо тамошо кардан наметавонам. Барои ки ман нанг номуси шаҳрвандӣ дорам. суханаш чӣ буд? Мегуфт Исоқ Фаҳим агар баъди распади СССР Рахмонов президент мешид, ои чини шумо Бухоро Самарқанда бармегардонден ва тоҷик имрӯз космос пайдагӣ буд. Ман ба ҳеҷ қасам намехӯрам. Қасам ба Худо. Сухани преподаватель аст.